ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва обуначиҳои канали мо Арзон TGK. Салом ба мардуми халқи ғариб. дӯстони азиз, имрӯза навори хонаҳои фурӯшӣ дар канали Арзон TGK мешавад, ки беҳтарин нархҳо ҳастанд. имрӯз числа 28 август мебошад. дӯстони азиз, ва нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ ё ки квартираҳои фурӯшӣ хулоса барои реклама кардан чизе ки дошта бошед дӯстон, ҳатман дар WhatsApp ман 911 32 43 44 дар ҳамин WhatsApp суратҳоро қатъи маълумотҳои пурраш видео карда ё ки суратҳоро рой кунед, реклама карда дар 4-5 канал дар Instagram реклама карда бо хости аъло фурӯхта медиҳем дӯстон. хулоса лайкҳоро дар канал бизанед. иншоалло ки беҳтарин навошдагай ҳатман подписатсия кунед, чунки дар ин канал як рӯз навори хонаҳо, як рӯз навори мошино мешавад. ба ҳаматон тамошобино фароғатро хоҳон ҳастем. ассалому алайкум дӯстони азиз, нафароне ки ба ширкати бародармон хуршед яъне ки бор равон кардагӣ буд, ина марҳамат камасшон ба Тоҷикистон расидак. биёед аки боротонро қабул кунед бо хости Аллоҳ. нафароне ки дӯстони азиз бор доштагӣ бошед, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунем бо дили пур. нархи 1 кило бор бошад, яъне ки бо нархи арзон рой мекунем дӯстони азиз. марҳамат рақамҳои WhatsApp монагиай ҳатман аз номи ютуби каналҳои мо Арзон TGK ва Насим TJ салом расонед. нигоҳ кунед дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, Кӯллоб, Бохта, Турсундода, хулос ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон рой мекунем бо дили пур. дар рақамҳои WhatsApp-шон ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак мегузарем мо ба якумин эълони имрӯза. хона фақат алишир ҳастад дӯстони азиз, фақат варианти алишира пешниҳод кардагай. хоб қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Болошаҳр дар Ленинский район, дорои 6 дар хона ва дар 4 сотих замин сохта шудагай. гирду атрофи хона маҳкам. дар масъалаи обу свет мушкилӣ нест. документҳош ҳамаш 100% қоидавӣ. хона гуфтагият дӯстони азиз ки дар наздикиаш мактаб, магазин, больница ва барои калона 100 метр мебошад. хона фақат танҳо иваз карда мешавад ба ягон сехонага аз шаҳри Душанбе тарафҳои 9 километр гуфтагиай. хоб дӯстони азиз, нафароне ки мақсад аз тарафҳои 9 километр сехонага квартира доштагӣ бошен, марҳамат иваз карда мешавад, дорои 6 хонага иваз мешавад ба сехонага. марҳамат дӯстон, нафароне ки хонаи заминӣ мехоҳед, гирду атрофаш гуфтем маҳкам, ҷои беҳтаринда қарор дорад. ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, деҳаи Болошаҳр мебошад дӯстони азиз. хоб рақамҳои соҳибхона мондагӣ, рақамҳои мегафон, WhatsApp 908 89 89 58 ба ҳамин рақам муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. аз номи ютуби мо Арзон TJ ҳатман салом расонед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон назди ҳавлигӣ қарор дорад дар Ленинский район, ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти Чоряккорон ва деҳаи Меҳробод гуфтагиай. хоб хона айни ҳол коробка мебошад. дар хона бо верандаш дар 8 сотих замин сохта шудагиай. хона гуфтагӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, гирду атрофаш маҳкам, хона коробка ва обу свет гуфтагиай мушкилӣ нест, ҳамсояи зиндагӣ кардастанд. дар наздикиаш мақсад ба наздикӣ гуфтагиай об мешавад. хона 2 дарвоза дорад. хона бо веранд ва подвал ҳам дошта будааст. кухни, баня, ҳоҷатхона дорад. хонаҳо яктоаш 480 ба 280 мебошад. дуюм хонааш 570 ба 280. қишлоқи Калонай дар наздикиаш магазин, мактаб наздикай. нарша 450 000 сомониш мегӯяд дӯстони азиз, бо савдо мешавад. 2 рақам мондагиай, рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои дастиш мондагиай. марҳамат муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед.
خب دوستان عزیز، اینک سومین اعلان ما خانه فروشی است نزدیک حوالگی قرار دارد در شهر حصار، محله ارتبوز و جماعت شراره گفتگی. خانه عین حال коробка میباشد. دارای 3 در خانه، گرد و اطرافش محکم، مساحت زمینش 2 سوتیق زمینه که نرخ خانه را срочно 135 чашмига бо савдо мешавад. дӯстони азиз, хоб нафароне ки аз шаҳри ҳисор хонаи коробка дархост карда будем бо нархи 135 дар рақами 909 88 49 19 қади ҳатман муроҷиат меед ва маълумоти пурра аниқтаи хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, назди ЖБИ гуфтагиай. нафароне ки мақсад аз ноҳияи ҳамадонӣ бошад, ҳамон тарафҳоро ба пуррагӣ маълумотша медонанд. 6 дар хона, масоҳати заминаш 6 сотиқ замин, хона ремонтҳои беҳтарин, гирду атрофаш маҳкам, ошхона, ҳоҷатхона, банияи дарунӣ ҷои беҳтарина қарор дорад. нархаш 600 000 сомониш мегӯяд. дар масъалаи обусвет мушкилӣ нест. дар рақамҳои 984 65 83 83 ба ҳамин рақам муроҷиат меед ва маълумоти аниқтаи хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, барои реклама кардан дар ватсайи ман равона кунед. реклама карда хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. инак мегузарем ба дигари эълонамон. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон назди ҳаводагӣ қарор дорад дар ноҳияи вахш, совхози вахшда гуфтагиай. дуюм кӯча, дуруни совхози вахш, документош сатфоидат, дорои 4 дар хона ва 10 сотиқ замина сохта шудагиай. водопровод дорад 10 сотиқай, боғ ва кӯрок дорад. дарахт ягон мошинам бошад қабул мекунед, яъне ки иваз мешавад. дӯстони азиз, ба ягон мошин ва мақсад ки ҳам пул қабул мекунем, ҳам ягон мошини майда бошад, иваз карда мешавад. дӯстони азиз, хоб гуфтем гирду атрофаш маҳкам, дорои 4 дар хона, 10 сотиқ замин, нархаш 350 000 сомониш мегӯяд ки боз савдо мешавад. дар рақамҳои 009 99 86 42 қади ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастанд. назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар шарора, деҳаи уртабуз, саршавии деҳа, 10 метр ба лаби роҳ, наздик ба мактаб, дар 6 сотиқ замин сохта шудагиай. документош 100% мебошад. дарахтҳои мевадиҳандам ҳастай. ошёнаи дуюм, мансар, коробка, подвал дорад. оби свет проблема нестай гуфтагиай. дӯстони азиз, 5 дар хона сохтагиай. хоҳиш барои интерес кардан занг назанед. хона ба тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. камтар муомила дорад. нархаш 650 таш мегӯяд. ба сексия ҳам иваз карда мешавад. дар шаҳри душанбе бошад квартира. дар рақамҳои 934 39 39 маромад дӯстон, ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, маромад дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастанд. назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи хӯросон, мақсад ки деҳаша навистагӣ нестай. нафароне ки хонахай бошад аз ноҳияи хӯросон, бо нархи арзон гуфта истаиша, маълумоти бештарро аз худашон дастрас намоед. дорои 3 дар хона ва дар 8 сотиқ замин сохта шудагиай. ин ҳамин хона бояд дарҳол фурӯхта шавад бо нархи 175 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, дар рақамҳои 784 38 47 47 ҳатман дар тамос боред ва маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро бизанед ва дар канали Арзон Теҷа подписатсия кунед, чунки шумо аз ин канал ҳам хона, ҳам навори мошинҳои арзон ва ҳам мақсад ки хонаҳои арзона дар канали Арзон Теҷа шумо тамошо мекунед. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз, назди ҳавлигӣ срочно дар ноҳияи Дангара, деҳаи Ғарғара, ҳавли фурӯшӣ 3 хонага 8 сотиқ замин, подвал, кухни, бания дорад.
документҳои сатвоиза, шкатур, монтаж кардагӣ, чизе ки дар раст мебинед ҳамааш ҳастай. хона гуфтем дар ноҳияи Данғара, деҳаи Ғарғарада мебошад. ҷойгир аст. Аз маркази Данғара 6 километр дуртар ҷойгир аст. Срочно фурӯхта мешавад. дорои седархона 8 сотиқ замин гуфтем, нархша 220 мега. боз камтараки дигар савдо мешавад гуфтагай. нафароне ки мақсад аз ноҳияи Данғара хонагир бошед, 220 000 сомонӣ. хона ремонтҳои беҳтарин. 006 86 66 86 хади 10 ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, боз як хонаи дигар ёфтем бо нархи дастрас қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон, дорои 4 дар хона. хоб масоҳати заминаш 8 сотиқ заминае ки нархи хонаро 179 000 сомониш мега. дар рақамҳои рӯи экранда метавонед дӯстон муроҷиат кунед. рақамҳои 908 33 ва 34 18 ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос баред. дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ки аз куҷоги хона лозимтон бошад, дар комментария мақсад банависед, ҳаракат мекунем, кофта баъд шумо пешкаш мекунем. дар комментария арзон, теҷиб ва пешниҳод дӯстон. худованд нигаҳбон бошад. хайр дар паноҳи Аллоҳ бошед.